сангҳои қиматбаҳо аз замонҳои қадим ба инсон маълум буданд ва дар тӯли асрҳо сарватмандӣ ва қудрати давлатҳоро муайян мекарданд. бозёфтҳои бостоншиносӣ дар сарзамини Тоҷикистон далолат медиҳанд, ки аҷдодони мо ҳанӯз дар асри бириҷӣ дар кӯҳистони Зарафшону Ҳисор, Қаромазор ва Бадахшон ба истихроҷи маъдан ва сангҳои қиматбаҳо ба мисли фирӯза, лал, лоҷвард, ақиқ ва ғайра машғул буданд. дар ин навбат дар бораи санги амазонит маълумот медиҳем. амазонит нави нилгун ё сабзранги минерали микроклинӣ мебошад, ки гӯё аввалин бор дар дарёи Амазонка дарёфт шуда буд. нахустин бор минерали мазкур аз ҷониби Венет, баъдтар Д. Аргенвилл ва сипас Бреттауб тавсиф карда шудааст. мувофиқи баъзе тахминҳо номи маъданро ба шарофати дарёи Амазонка мондаанд. тибқи маълумоти дигар, амазонит дар дарёи Амазонка ҳеҷ гоҳ кашф нашудааст ва ин ном аз нажоди занони ҷанговари ин мавзеъ, амазонҳо, ки гӯё ранги сабзро дӯст медоштанд, гирифта шудааст. минерали амазонит асосан ба номи дарёи Амазонка номида шудааст. аммо умуман дар гирду атрофи дарёи Амазонка дар соҳилаш умуман минерали амазонит мушоҳида карда намешавад. зеро ки дар асрҳои 18 ҳангоми гузарондани таҳқиқотҳои ҳам археологӣ ҳам геологӣ дар ҳамон соҳили дарёи Амазонка минерале ёфт шуд, ки ӯ рангаш сабз буд. ин минерал асосан ном дошт нефрит. аз ҳамин лиҳоз ҳамин минерали нефритро бо амазонит онҳо саҳв карданд. ҳамин хел номаш монд. зеро ки ҳангоми таҳқиқоти археологӣ дар Мисри қадим, дар Африқои ҷанубӣ сангҳои ороишӣ ёфт шуданд, ки онҳо сину солашон якчанд миллион мерасад. аз ҳамин лиҳоз ин иштибоҳ шудааст. аммо номашро бетағйир монданд. ҳамин хел амазонит истод. бо истилоҳи дигар санги амазонӣ гуфта мешавад. амазонит ба гурӯҳи минералҳои силикатӣ дохил мешавад, зеро ки дар таркибаш миқдори зиёди силитсий, элементи силитсий мавҷуд аст. хуб, амазонит як нави минерали микроклин буда ба гурӯҳи шпати саҳроӣ дохил мешавад. формулаи химиявиаш силитсий 3, кислород 8. инчунин дар таркибаш калий, натрий, сурб ва рубидӣ вомехӯрад ва вобаста ба ҳамин элементҳо, омехтаҳои ҳамин элементҳо рангҳояш низ оҳиста оҳиста тағйир меёбад. рангҳои гуногуни он ба омехтаҳои сурб, оҳан, манган, рубидин ва сезий вобаста аст. дар вақти тасвонидан минерал ранги худро гум мекунад. кристаллҳои хушранги амазонит дар заргарӣ истифода мешаванд. амазонит ҳамчун санги резакорӣ аз замонҳои қадим маълум буд. шадаи амазонитӣ аз мақбараҳои шумерҳои қадим дар асрҳои 3-2 то милод дарёфт шудааст. дар давлатҳои Мисру Эфиопия низ боқимондаҳои конҳои қадимии ин минерал мавҷуд мебошанд. хусусияти рангаш, чӣ хел ки мо дар боло қайд кардем, рангаш кабучатоби сабзранг ё ин ки сабзи кабучатоб. дар симояш каму беш нуқтаҳои сафед, ранги сафед низ вомехӯрад. ранги хаташ сафед. чӣ хел ки мо дар барномаҳои гузашта қайд карда будем, ин хусусият яъне ки дар шароити лабораторӣ ҳангоме ки ба хука табдил медиҳанд, ҳамон рангашро муқоиса мекунанд. ва дар ин ҳолат бошад, дар ин минерал рангаш сафед аст. яъне ки дар шакли сахтӣ рангаш сабз кабучатоб, дар шакли хука бошад рангаш сафед. хуб, ҷилонок, ҷилӯяш шишагӣ, хусусияти шаффофияш шаффофнок, дар ҳамон канорҳои минералаш каму беш ҳамин шаффофӣ мушоҳида карда мешавад. хуб, сахтияш 6-6.5, яъне ки бо нохун ин минералро харошида намешавад.
аммо бо минерали кварц ба осонӣ харошида мешавад. Зичияш 2,54-2,57 грамм сантиметри кубӣ ва ҳамин хусусияти рангаш бисёр тобовар аст. Дар ҳароратҳои баланд тобовар меистад. Дар ҳарорати 500 дараҷа, зиёда аз 500 дараҷа гармӣ агар бошад, он гоҳ ҳамин минерали амазонид хусусияти рангро пурра гум мекунад, пурра шаффоф мешавад ва дар натиҷаи таъсири нурҳои рентгенӣ боз ба ранги пештари худ мубаддал мегардад. Агар ки ҳарораташ зиёда аз 600 градус бошад, он гоҳ пурра рангашро иваз мекунад, шаффоф мешавад ва ба ранги пештари худ табдил намегардад. амазонид ҳамчун минерал дар таркиби гранит ва пегматитҳо вомехӯрад. амазонидро дар давраҳои қадим дар соҳаи заргарӣ истифода мебурданд. дар мисри қадим онро барои зинат додани гарданбандҳо ва ҳалқаҳо ба кор мебурданд. ҳатто имрӯз ёдгориҳои фиръавн Тутанхамон, ки дар осорхонаи Миср дар Қоҳира нигоҳ дошта мешавад, аз ин гуфтаҳо шаҳодат медиҳад. шароити пайдошавиаш асосан дар интрузияҳои турш ва миёна, хоб дар варақсангҳо ва гнесҳо ва дар шакли заррачаҳо дар қабатҳои таҳшунӣ кашф шудааст. Яъне аз ин ҷо бармеояд, ки ҳамин минерали амазонид дар се намуди ҷинсҳои кӯҳӣ вомехӯрад. Чунки ки мо қайд кардем интрузия. Ин интрузия худаш ҷинсҳои кӯҳи магматикие, ки дар қаъри замин паҳн мегарданд. Турш ва миёна бошад, ин миқдори силиси. Агар миқдори силиси зиёд бошад, ин турш аст. Агар кам бошад, ин миёна аст. гуфтем дар варақсангҳо ва гнесҳо ин аллакай ҷинсҳои кӯҳи метаморфӣ ҳисобида мешавад. ва дар охир гуфтем дар қабатҳои таҳшунӣ, дар ҳамин ҷо низ ҳамин амазонид вомехӯрад. шароити пайдошавии минерали амазонид асосан ду намуд мешавад. Ин пневматолитӣ ва гидротермалӣ. худи калимаи пневмо ин аз калимаи юнонӣ буда маънояш газ мебошад. яъне ки ҳангоме ки дар қаъри замин магма паҳн мегардад, ин магма худаш як гудоза аст. ҳангоме ки дар қаъри замин паҳн мегардад, ҳамон аз магма газ бухор мешавад. буғи ҳамон магма дар қаъри замин паҳн мегардад. буғи ҳамин магма аз элементҳои химиявӣ гуногун мавҷуд аст. бо истилоҳи русӣ мегӯн летучи элементе. ана ҳамино бо ҳарорати баланд дар ҳамин ҷинсҳои кӯҳи гирди атроф омехта шуда, дар натиҷаи минерали амазонид пайдо мешавад. дуюм шароит мо гуфтем шароити гидротермалӣ. яъне ин шароит дар натиҷаи таъсири обҳои гарме, ки дар қаъри замин мавҷуданд, онҳо низ мисли магма буғ доранд, газ доранд. ҳамон буғи ҳамоно паҳн мешаванд дар қабатҳои замин ва бо ҷинсҳои кӯҳи гирду атроф омехта шуда, дар натиҷаи минерали амазонид пайдо мешавад. биологҳо чӣ тавр пайдо шудани конҳои маданӣ ва сангҳои қиматбаҳою резакориро омӯхта мавзеи ҷойгиршавии онҳоро муайян мекунанд. конҳои минералҳо дар натиҷаи тағйироти химиявии ҷинсҳои кӯҳӣ низ ба вуҷуд меоянд. конҳои калони амазонид дар кишварҳои Бразилия, Ҳиндустон, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Норвегия, Мадагаскар, Сибир, Урали ҷанубӣ ва Қазоқистон маълум аст. солҳои охир дар ҷумҳурии мо якчанд конҳои амазонид ошкор карда шуд. амазонидҳои сабзу осмонранг дар таркиби гранит ва пегматитҳои Помири ғарбӣ, Помири шарқӣ, қаторкӯҳҳои Ҳисор ва Қаротегин вомехӯранд. аз ин конҳо кристаллҳои хушранг ва тахтасангҳои амазонитиро истихроҷ кардан мумкин аст. мутаассифона, ҳоло амазонидҳои Тоҷикистон дар саноати ҷавоҳирсозӣ ба таври пурра истифода намешаванд. конҳои амазонид то ҳол дар дигар қисматҳои Бразилия, инчунин Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Австралия, Русия ва Мадагаскар мавҷуд аст. бузургтарин конҳои маълумтарини амазонид ин дар Осиёи Миёна, Ҷануби Африқа, дар Россия, Канада, Миср, штатҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико,
дар Норвегия, дар қисматҳои Байкал ва дар нимҷазираи Кола. дар қисматҳои Байкал яке аз машҳуртарин, гаронтарин ҳамин минерали амазонит кашф шудааст. Зеро ки дар конҳое ки дар Байкал мавҷуданд, конҳои амазонит бисёртар рангашон кабучатоби сабзранганд. дар нимҷазираи Кола бошад, Кольский полуостров бегӯм, дар он ҷо бошад рангаш пурра сабз аст. омехтаҳои ранги кабуд умуман мушоҳида намешавад. аз ҳамин лиҳоз нархаш хеле гаронтар аст, сифаташам олӣ ба ҳисоб меравад. аз рӯи гурӯҳбандии Ферсман ва Бауэр ҳамин минерали амазонит ба гурӯҳи минералҳои ним қиматбаҳо дохил мешавад. аз ҳамин лиҳоз аз даврони қадим то муосир аксарият фақат дар ҷавҳоритҳои ороишӣ, дар сангҳои ороишӣ васеъ истифода мебаранд. амазонит аз ҷиҳати кимиёвӣ ҳамчун силикати амазонитӣ тавсиф карда мешавад. одатан санги амазонка номида мешавад. ранги амазонит аз мавҷудияти сурх дар дохили санг ба вуҷуд омадааст ва тағйирёбии ранг дар минерал имконпазир аст. хусусияти ҷолиби амазонит таъсири ғайричашмдошти он ба нури офтоб аст. бархилофи бисёре аз сангҳои қиматбаҳои дигар ки ҳангоми дучор шудан ба нури офтоб ранги худро гум мекунанд. амазонит санги нодир ҳисобида намешавад ва арзиши он пеш аз ҳама аз умқ ва якрангии таркибаш вобаста аст. мавҷудияти намунаи рахи сафеди хос низ метавонад ба арзиши он мусоидат кунад. амазонитро бо минералҳои нефрит ва фирӯза омехта кардан мумкин аст. ҳарчанд ин минерали қавӣ аст, метавонад ба шикастан моил бошад. аз ин рӯ беҳтар аст ки амазонит аз зарбаҳои сахт ҳифз гардида, ҳангоми тозакунии кристаллҳои он аз собун ва оби гарм истифода карда шавад. аз рӯи таркиби химиявии микроклинӣ ё амазонит шпати холиси калий мебошад, вале сохтори амазонит аксар вақт бо таркиби умумии тамоми кристалли пертит тавсиф карда мешавад ки табиатан дар он натри бештар аст. чунин ба назар мерасад ки сохтори кристалл мушаххас нашудааст, аммо маълум аст ки он дар аксар ҳолат ба микроклини максималӣ мувофиқат мекунад. кристаллҳои амазонит дар чуқуриҳо ва хоригиҳои кам буда, хусусияти физикии амазонит барои микроклин хосанд. дарёфт кардани сабабҳои ба вуҷуд омадани ранги амазонит ба яке аз масъалаҳои ҷолибтарини минералогия табдил ёфтааст. дар Урал 65 гуни амазонит мавҷуд буда. мувофиқи ривоят, аз ҳамин ҷо дар наздикии деҳаи Липова кристаллҳое ки вазнашон аз 1 кило зиёд буд, истихроҷ карда шуданд. дар амфиболитҳо ва гранити гнейсҳо дар масофаи 1-3 километр аз массиви миоксид пегматитҳои амазонитро дидан мумкин аст. дар штати Колорадои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 130 сол боз амазонити кабуд ва сабз истихроҷ мекунанд. дар ин ҷо каме кристаллҳои амазонити полихромӣ бо ортокласс низ дарёфт шудааст. ин минерал яке аз навъҳои фаровони маъдан дар ҷаҳон аст, аммо танҳо якчанд навъи онро метавон сангҳои қиматбаҳо арзёбӣ кард. амазонит ҳамчун санги ороишӣ ва нимқиматбаҳо кор бурда мешавад. аз замонҳои қадим барои заргарӣ дар Мисри қадим, Шарқи қадим ва Амрикои марказӣ истифода мешуд. дар айни замон низ дар саноати заргарӣ ва барои истеҳсоли гулдонҳо, қуттиҳо ва ғайраҳо ба кор бурда мешавад. дар осурхонаи Эрмитажи Санкт-Петербург гулдонҳои азиме аз амазонити Урал сохта шуда мавҷуданд, ки дар охири солҳои 80-уми асри 18 ба он ҷо оварда шудааст. дар Русия конҳои калони амазонити баландсифат дар Урали ҷанубӣ ва нимҷазираи Кола, дар пегматитҳои Бразилия, Ҳиндустон, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Африқо ва ҷазираи Мадагаскар кашф шудаанд.
таҳқиқоти олимон нишон медиҳанд, ки Помири Шарқӣ яке аз манбаъҳои калони сангҳои қиматбаҳо мебошанд. ҳоло геологҳои ҷумҳурӣ ба ҷустуҷӯ ва истихроҷи сангҳои қиматбаҳои резакорӣ диққати ҷиддӣ медиҳанд, зеро талабот ба сангҳои қиматбаҳо то рафт зиёд мешавад. аз ин рӯ кимиёгарон ва кристаллографҳо усули ба таври сунъӣ ҳосил кардани минералҳои хушрангро, аз ҷумла шпинеро низ аз худ карданд. кристаллҳои сунъии хушранг ҳар қадар зебо бошанд ҳам ҷойи кристаллҳои табииро гирифта наметавонанд. бинобар ин талабот ба маъданҳои табиӣ ҳамеша боқӣ мемонад ва арзиши онҳо ҳеҷ гоҳ кам намегарданд.